дар вилояти Суғд ҳодисаҳои нохуши сӯхтор зиёд шудааст. Бештари ҳодисаҳо дар манзилҳои истиқоматии сокинон ба назар мерасад, ки ин ҳолат ташвишовар арзёбӣ карда мешавад. Бино ба маълумоти масъулини раёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ, танҳо давоми 13 рӯзи моҳи апрел дар миқёси вилоят 10 ҳодисаи нохуши сӯхтор ба қайд гирифта шудааст. Аз рӯи таҳлилҳои сӯхторнишонон, бештари ҳодисаҳои нохуши сӯхтор бо сабабҳои беэҳтиётии сокинон нисбати оташ, расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқӣ, вайрон кардани қоидаи истифодаи таҷҳизоти маишиву газӣ ва оташбозии кӯдакон сар задааст. Сабабҳои асосии сар задани сӯхторҳо ин беэҳтиёти нисбати оташ, вайрон намудани қоидаҳои бехатари аз сӯхтор ҳангоми истифодабарии таҷҳизоти барқӣ, газӣ, печҳо, расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқӣ ва оташбозии кӯдакон мебошад. дар умум давоми 3 моҳаи аввали соли равон дар миқёси вилоят 123 ҳодисаи нохуши сӯхтор ба қайд гирифта шудааст. Ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузаштаи 2022 26 ҳолат ё худ 18% зиёд мебошад. Аз ҳисоби умумии сӯхторҳои ба амал омада 101 адад ё худ 82% дар манзилҳои истиқоматии сокинон ба қайд гирифта шудааст. Хисороти ҳодисаҳои нохуши сӯхтор бошад дар ин давра 1 млн 699 000 сомониро ташкил дод. 9 адад сӯхторҳо дар иншоотҳои хусусӣ, 5 адад сӯхтор дар иншоотҳои давлатӣ ва 8 адад сӯхтор дар нақлиёт ба қайд гирифта шудааст. ҳамзамон аз тарафи оташнишонон ҳангоми хомӯш намудани сӯхтор ба маблағи 39 млн 342 000 сомонӣ моликияти ҷамъиятӣ ва шаҳрвандон аз коми оташ наҷот дода шудааст. иттилоъ дода шуд, ки як ҳодисаи нохуши сӯхтор дар манзили истиқоматии сокини ҷамоати воруғи шаҳри Исфара, ки санаи 10 апрел ба амал омад, дар пайи худ беш аз 25 000 сомонӣ хисорот овард. масоҳати сӯхтор 30 метри мураббаъро ташкил дод, ки алангии онро оташнишонон давоми наздик 2 соат хомӯш карданд. оиди ин ҳодиса аз хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Исфара тариқи суҳбати телефонӣ иттилоъ доданд, ки дар пайи сар задани сӯхтор қисми болопӯши ошхона, ҳаммомхона ва таххона, ки хошоки нигоҳ дошта мешуд, оташ гирифт. сабаби сар задани сӯхтор ин расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқӣ маҳсуб мешавад. дар вақташ рафта расида ба маблағи 25200 сомонӣ зарар дид ва зиёда аз 750 000 сомонӣ гирду атрофи он илмӣ нигоҳ дошта шуд. 1.5 соат давом кард ва қошоқи чорвоғ ки буд ҳамаша гирифта тит карда хомӯш карда шуд. зиёд шудани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар манзилҳои истиқоматӣ кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишониро низ нигарон кардааст, зеро бо вуҷуди гузарондани корҳои профилактикӣ ва фаҳмондадиҳӣ бо сокинон то ҳол сар задани сӯхтор дар хонаҳои истиқоматӣ бештар ба назар мерасад. ҳамчунин дар пайи ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар давраи 3 моҳаи соли равон 2 нафар ба ҳалокат расиданд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.